мавзӯи дигар масъулини хадамоти шиносномавию бақайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри гулистон дар баробари хизматрасонӣ ба аҳолӣ дар самти гирифтани шиноснома ҳамчунин вохӯриҳо гузаронида дар баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон саҳм мегиранд аз рафти корбари хадамоти мазкур маълумот гиред хадамоти шиносномавию бақайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри гулистон ҷиҳати ба аҳолӣ фаҳмонидани моҳияти қонунҳои амалкунанда дар самти шиносномавию бақайдгирӣ нақшаи вохӯрию баромадҳоро таҳия намуда роҳбарият ва кормандони хадамот ба сокинону меҳмонони шаҳри гулистон мулоқотҳои тарғиботӣ мегузаронанд чунин як чорабинии фаҳмонидадиҳӣ бо раисони биноҳо ва фаъолзанҳои шаҳраки сирдарё баргузор гашт сардори хадамоти шиносномавивю бақайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри гулистон сулаймон тағои муродзода аҳли нишастро ба ҳамкории мустақим бо милитсия барои пешгирӣ аз кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ даъват намуда вобаста ба масъалаҳои муҳими самти фаъолияти шиносномавивю бақайдгирӣ маълумот дод аз ҷумла таваҷҷӯҳи иштирокчиёни чорабинӣ ба меъёрҳои қонунҳои танзимкунанда асосҳои қабул намудан ба шаҳрвандии ҷумҳурии тоҷикистон ва омилҳои аз даст додани шаҳрвандӣ қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи аф вобаста ба қонунигардонии мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванде ки ба таври ғайриқонунӣ дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон қарор доранд ҷалб гардид иваз намудани шиносномаҳои намунаи соли 1996 ба намунаи соли 2014 барои аз навъ ба қайдгирии симкортҳои мобилӣ ки бо қарори ҳукумати тоҷикистон аз 3ю апрели соли 2016 тасдиқ гардида то 15 феврали соли 2022 мӯҳлат боқӣ мондааст ва сари вақт таъмин намудани шаҳрвандони ба синни 16 солагӣ расида бо шиносномаи шаҳрвандии ҷумҳурии тоҷикистон мавзӯи дигаре буд ки матраҳ гардид таъкид гардид ки шаҳрвандонро зарур аст меъёрҳои қарору қонунҳоро иҷро намоянд зеро дар вақти беаҳамиятӣ зоҳир намудан ки боиси гузаштани муҳлати муқарраршуда мегардад эҳтимол аст шаҳрванд ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб шавад ҳамчунин вобаста ба раванди муҳоҷират ва чораҳои ҳуқуқӣ ба расмиятдарории ҳуҷҷатҳо дар қаламрави федератсияи россия риояи чораҳои беҳдоштӣ барои гирифтор нашудан ба бемории сироятии ковid-19 ва иштирок дар маъракаи эмгузаронӣ зикр гардид дар рафти мулоқот сокинон ба саволҳои худ вобаста ба низоми шиносномавӣ посухҳои мушаххас гирифтанд аз иштирокчиён даъват ба амал оварда шуд ки мавзӯъҳои дар вохӯрӣ матраъ гардидаро ба саҳми сокинони минтақа расонанд ҳамин гуна мулоқотҳои маърифатии кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри гулистон бо сокинони шаҳраки адрасмон ва консой баргузор гашт ки ҳадафи чорабиниҳо баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон аст корбарии дигари масъулини хадамоти шиносномавии шаҳри гулистон барои таъсир расонидан ба фаҳмиши шаҳрвандон оиди баррасмиятдарории ҳуҷҷатҳои шиносномавӣ ин насби гӯшаҳои тарғиботӣ дар ҷойҳои ҷамъятӣ мебошад то ин ки шаҳрвандон аз маълумоти зарурӣ дар ин самт огоҳ бошанд